салом бачаҳои азиз, мо шуморо боз ба тамошои намоиш навбати ғунча даъват мекунем. ҳоло яке аз қаҳрамонҳои афсонаҳои дӯстдоштаи шумо хукчаро тасвир мекунем. ана амали тайёри мо. худатона зараф канед. мо ин хукчаро дар оғози табиат ҳангоми бозӣ чун ҳар вақта аз қуввасои рангал ва картон тайёр намудем. акнун бед якҷоя ба кори амалӣ шурӯъ мекунем. мо чун ҳар вақта асоси амалро интихоб мекунем. ман картони ранги сабзи пастро интихоб кардам. акнун бед майсазори амаламонро аз коғази ранги сабз тайёр мекунем. коғази ранги сабзро мегирем, дар он тасвир мекунем. мо ана ҳамин тар майсазори амаламонро тасвир намудем. акнун бед расми онро мо бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта ба кор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. пас аз буридан бо ширеш ба асоси амаламон мечаспонем. мо бурида ба охир мерасонем. акнун ширешро мегирем, мемолем. ана ҳамин тар ба асоси амаламон мечаспонем. ана ҳамин тавр. акнун бед аз коғази ранги гулобии паст мо ана ин хукчаро тайёр мекунем. коғази ранги гулобии пастро мегирем, дар он мо тасвир мекунем. мо тасвири хукчаро аз сари он сар кардем. ана ҳаминтар мо гӯши якумашро тасвир мекунем. дохили гӯшашро пурра мекунем. акнун гӯши дуюмашро тасвир мекунем. дохили гӯшашро боз пурратар мекунем. акнун мо чеҳраашро тасвир мекунем. ана ҳаминтар чашми якумашро тасвир мекунем. дохили чашмашро пурра мекунем. миҷаҳояшро ба назар намоён мекунем. қошашро тасвир намудем. акнун чашми дуюмашро тасвир мекунем. ана ҳамин тар дохили чашмашро пурра намудем. миҷаҳояшро тасвир мекунем. қоши дуюмашро тасвир намудем. акнун мо бинияшро тасвир мекунем. ана ҳамин тар. саросима нашуда. эҳтиёт карда мо тасвири хукчаро давом медиҳем. моиш мо якҷоя тасвири хукчаро давом медиҳем. акнун мегузарем ба тасвири пойҳои хукча. пои якумашро тасвир мекунем. акнун пои дуюмашро мо тасвир мекунем. ана ҳамин тар. бачаҳои азиз, мо дар рӯи коғаз қолаби хукчаро тасвир карда ба охир расондем. акнун бед аз коғазҳои ранга либосҳои хукчаро тайёр мекунем. дар аввал мо куртачаи хукчаро тайёр мекунем ва аз коғази ранги норинҷӣ истифода мебарем. дар он мо тасвир мекунем. ана ҳамин тар. мо тасвири куртачаро ба охир мерасонем. акнун бед дар рӯи коғази кабуд шимчаи онро тасвир мекунем. ана ҳаминтар мо шимчаро тасвир мекунем. саросима нашуда эҳтиёт карда ҷои пойҳои шимчаро тасвир мекунем. пас аз тасвир намудан расми онро бо қайчи мебурем. мо тасвир карда шудем. акнун бед қайчиро гирифта мо ба кор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тар. бачаҳои азиз, дар вақти буридан саросима нашавед. мо чизҳои тасвир кардамонро бурида ба охир мерасонем. ана бачаҳои азиз, либосҳои хукча пурра тайёр шуданд. акнун бед онро ба расми хукча мечаспонем. мо ширешро мегирем. дар аввал мо ба куртача ширешро мемолем. мо ширешро молида шудем. ана ҳамин тар ба расми хукча
мечаспоне. дарахти часпондан саросима намешаем, эҳтиёт карда мечаспоне. акнун бед шимчаро мо ширеш молида расми хокчаро пурратару зеботар мекуне. ана ҳаминтар мечаспоне, эҳтиёт карда. акнун бед бо як тасмача либосҳои хокчаро ором медиҳем. ана ҳаминтар саросима нашуда мечаспоне. ана ҳаминтар. акнун бед расми хокчаро бо фломастер ранги бунавш рангу бор мекунем. мо фломастерро мегирем, ба кор шурӯъ мекунем. мо рангу бори расми хокчаро аз мӯи сари он сар кардем. ана ҳаминтар. акнун гӯшҳояшро рангу бор мекунем. дохили гӯшашро пурра мекунем. гӯши дуюмашро рангу бор мекунем. акнун мо гирди калаи хокчаро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар. акнун қошашро пурра рангу бор мекунем. чашмонашро ба назар намоён мекунем. дохили чашмашро пурра мекунем. миҷаҳояшро ба назар намоён мекунем. чашми дуюмашро рангу бор мекунем. бачаҳои азиз, мо шумо якҷоя рангу бори хокчаро давом медиҳем. мо забунашро ранг карда ба охир расондем. акнун бо фломастер ранги гулобӣ рухсораи хокчаро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар пурра мекунем. акнун бед бо фломастер ранги бунаш рангу борамонро боз давом медиҳем. ана ҳаминтар мо тасмачаро рангу бор мекунем. гирди онро ба назар намоён мекунем. акнун дасташро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар панҷаҳояшро ба назар намоён кардем. дасти дуюмашро рангу бор мекунем. пурра мекунем. акнун шимчаашро рангу бор карда ба охир мерасонем. пас аз рангу бор мо расми хокчаро бо қайчи мебурем. ана ҳаминтар мо дохили пояшро рангу бор намудем. пои дуюмашро рангу бор карда ба охир мерасонем. ҳаминтар пурра ранг бор намудем. акнун бед қайчиро гирифта мо ба буридан шурӯъ мекунем. дар аввал мо қисми зиёдати коғазро бурида мемонем. акнун эҳтиёт карда саросима нашуда гирди расми хокчаро мебурем. мо расми хокчаро ҳаминтар бурида ба охир мерасонем. ана бачаҳои азиз нигоҳ кунед, расми хокча пурра тайёр шуд. акнун бед онро бо кубик ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. акнун кубикро мечаспонем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳаминтар ба асоси амаламон мечаспонем. акнун бед аз коғазҳои ранга мо пуфакҳоро тайёр намуда асоси амаламонро боз пурратар мекунем. мо қаламро мегирем, дар рӯи он мо тасвир мекунем. мо расми пуфакро ба охир расондем. акнун бед онҳоро бо қайчи мебурем. қайчиро гирифта мо ба кор шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. ана ҳаминтар.
пас аз буридан бо бандҳои тайёр мо пуфакҳоро ором медиҳем. мо ана ҳамин тар бурида ба охир мерасонем. акнун мо ширешро мегирем, мемолем, банди тайёрро мегирем, мечаспонем. ана ҳамин тар пуфаки якум тайёр шуд. ба пуфаки дуюму бандро мечаспонем. пуфаки дуюм ҳам пурра тайёр шуд. мо ана ҳамин тар бандҳоро часпонда ба охир расондем. акнун биёед бо кубик ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширешро ба пуфаки якум молидем, кубикро часпондем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тар ба асоси амаламон мечаспонем. мо ба дасти хукча ширешро молидем, банди пуфакро часпондем. акнун пуфаки дуюмро мо бо кубик мечаспонем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тар пуфаки дуюмро мечаспонем. акнун пуфаки сеюмро часпонда асоси амаламонро пурра мекунем. ба кубик мо ширешро мемолем. ана ҳамин тар ба асоси амаламон мечаспонем. ана бачаҳои азиз, мо асоси амаламонро пурра намудем. акнун бед аз коғази ранги сабзи баланд мо ана ин арчаро тайёр мекунем. мо картони ранги сабзи баландро гирифтем, қат кардем. акнун мо ними коғазро бурида мемонем. акнун қаламро мо мегирем, ними арчаро тасвир мекунем. ана ҳамин тар. пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвир карда шудем. қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тар. буридани ними арчаро мо давом медиҳем. мо расми арчаро бурида ба охир расондем. ана бачаҳои азиз, ними арча тайёр шуд. акнун биёед аз картони сабз боз ними дигари арчаро тайёр мекунем. мо картонро қат мекунем мисли аввала. акнун қисми зиёдати коғазро бурида мемонем. қаламро мегирем, тасвир мекунем. мо тасвир карда шудем ними арчаро. акнун биёед қайчиро гирифта ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тар. саросема нашуда. бачаҳои азиз, дар вақти буридан саросема нашавед. эҳтиёт карда буред. мо ними арчаи дигарро ҳам бурида ба охир расондем. ана бачаҳои азиз, акнун биёед бо ширеш ба ҳамдигар мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. мо ширешро молида шудем. акнун арчаҳоро ба ҳамдигар мечаспонем. ана ҳамин тар. саросема нашуда, эҳтиёт карда мечаспонем. ана нигоҳ кунед, як арча пурра тайёр шуд. акнун мо боз ширешро мегирем, ба арча мемолем. ана ҳамин тар.
акнун ба асоси амаламон мечаспонем. ана ҳамин тавр мустаҳкам карда мечаспонем. ана бачаҳои азиз, амали мо пурратару зеботар гардид бо арча. акнун бед боз арчаи хурдтару тайёр намуда асоси амаламонро пурратару зеботар мекунем. мо картони сабзро мегирем, мисли аввала қад мекунем, қайчиро мегирем, коғази зиёдатиро бурида мемонем. акнун қаламро мегирем, тасвири арчаро шуро мекунем. ана ҳамин тавр мо тасвир мекунем. тасвир карда шуде, биед мо қайчиро мегирем, ба буридан шуро мекунем. эҳтиёт карда мебурем. ана ҳамин тавр мо расми арчаи хурдро ҳам бурида ба охир расондем. ана бачаҳои азиз нигоҳ кунед, арчаи худ ҳам пурра тайёр шуд. акнун бед онро ба асоси амаламон мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. акнун мо ба асоси амаламон мечаспонем. ана ҳамин тавр акнун бед бо гулҳои тайёр рӯи сабзаи амаламонро пурра мекунем. ана ин гулчаҳои сурхро дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин тавр ором медиҳем. як гулро мо дар ин тараф мечаспонем. акнун бед фломастер ранги сабзи баландро мегирем, гирди гулҳоро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр сабзаҳоро ба назар намоён мекунем, пурра рангу бор мекунем. гирди ин гулро ҳам рангу бор мекунем. акнун худи майсазоро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр сабзаҳоро мо ба назар намоён кардем. ана бачаҳои азиз, амали мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳн монда нигоҳ кунед. мою шумо якҷоя ин амали зеборо чун ҳар вақта аз қағозои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.